умар, ма ба ту савол дорам, ту аз куҷоӣ? аз русия, аз доғистон. чӣ механдӣ? ман нишон медиҳам бачаҳо, ман беҳтарин ҷанговар дар ҷаҳонам. барои ҳамин ман бояд ки чизро рӯзи якшанбе нишон диҳам ва ман ин корро мекунам иншааллоҳ. шахсоне ки аз Москва ва Московский област хоҳиши гузаштани граница дошта бошед, пас мо ба шумо одамони бабоварӣ Акай Ғулом ва Акай Умедро тавсия медиҳем. На граница гаштем бачаҳо қатӣ. Иншааллоҳ ина таға ина ирӯз 2025 01 11 рӯза, ирӯз 11 рӯза. Ина бародармо документ надошт. Ҳама каса ина бародаро документ набуд. Чӣ гузаштем бачаҳо? Созая? Таға чӣ рафт омадӣ? Иншааллоҳ ҳама созая. Иншааллоҳ ина гаштесем. Дохо. Гап нест. салом Лос-Анҷелес. ташаккур ки имрӯз омадед. ки якум савол дорад. аз чемпион Ислам Махачев оғоз кардан мехостум. Ислам, шумо бо Арман аллакай ҷангидед, аммо аз ҳамон рӯз чанд сол гузашт. ба фикри ту аз якум муҳорибаатон дар малакаҳо ӯ чӣ қадар инкишоф ёфтааст? албатта ки ӯ зуртар шудааст. ӯ аз 10 муҳориба зиёд дарёсӣ дорад ва пеш аз ҳама ӯ аз ҳисоби таҷриба хубтар шудааст. дарёсӣ таҷрибаи ӯ зиёдтар шудааст. дар муҳорибаҳои вазнин ман низ инкишоф ёфтам, соҳиби камарбанд шудам ва ман ҳам муҳорибаҳои вазнин доштам. барои ҳамин ман низ таҷриба гирифтам. Арман, дирӯз ту гуфтӣ ки унвон аз реванш бо Ислам дида барои ту маънои калонтар дорад, лекин гӯй ки чӣ қадар хуб аст реванш гирифтан ва соҳиби камарбанд шудан. албатта ин реванш ва унвон аст. агар ки ман ӯро шикаст диҳам ва чемпиони UFC шавам, пас дар UFC ман танҳо як мағлубият аз Ислам Махачев дорам. барои ҳамин ин шаби ман мешавад. савол ба Мераб. Мераб, ту пеш аз ин муҳориба оиди эҳтиром бисёр суханҳо гуфтӣ. дирӯз Умар гуфт ки ҳатто ӯ аз ту дида зиёдтар грузин аст. ту дар ин суханҳо чӣ мегӯӣ ва оё ту ин рафтори ӯро боз як ноэҳтиромӣ аз ҷониби ӯ мешуморӣ? ин боз як рафтори пасти ӯст. албатта ки ӯ грузин нест. ӯ ҳатто Доғистонро муаррифӣ карда наметавонад. ӯ Русияро муаррифӣ мекунад. Умар, барои рӯзи якшанбе мо ҳама чизро мефаҳмем. Умар, ман ба ту савол дорам, ту аз куҷоӣ? аз Русия, аз Доғистон. чӣ механдӣ? хуб, аз Арман Сарукян пурс ки ӯ аз куҷост. пурс, мо медонем. ӯ аз Армения аст. пурс аз ӯ. ту метавонӣ пурсӣ. ман медонам ки ӯ аз куҷост. ин корҳо бефоида аст. дар фикри ҷанг бош. албатта муҳим он аст ки рӯзи якшанбе чӣ гап мешавад. як рӯзи дигар ман туро хоксор мекунам. ман ҳама вақт хоксорам. саволи ман ба Мераб, агар ки ту ин қадар сахт Грузияро дӯст дорӣ, пас чаро ки ту дар Амрико зиндагӣ мекунӣ? боз як саволи беақлии дигар аз ту. чунки ман ба ин ҷо барои орзуи худро амалӣ кардан омадам, чемпиони UFC шудан. ту бояд ки ба Грузия баргардӣ, дар он ҷо зиндагӣ карда, зиндагии ҳамватанони худро хубтар кунӣ. барои онҳо зал соз ва бо одамони худ бош. ина ман дар Доғистон дар деҳаи худам Манабкала зиндагӣ мекунам. ман қарори туро эҳтиром мекунам. ту дар куҷое ки хоҳӣ зиндагӣ мекунӣ, кадом кишвареро ки хоҳӣ муаррифӣ мекунӣ. аммо ман аз Грузияям. ба Амрико барои пас вақте ки карьераи худро ба анҷом мерасонӣ баргард. ман ба Амрико барои орзуи худро амалӣ кардан омадам, рамзкори UFC шудан. ту аллакай орзуи худро амалӣ кардӣ, чемпион шудӣ. ман аз Амрико миннатдорам ки ба ман кӯмак кард ки ба ин қулла баром. акнун ман ҷое дорам ки Грузияро боз ҳам хубтар муаррифӣ карда метавонам. барои дар ин ҷо қарор доштан ба Амрико миннатдорам. аммо ман ягон вақт кишвари худ Грузияро фаромӯш намекунам. дар ҷое ки ман ба воя расидам ва бо шарофати UFC ман Грузияро боз ҳам хубтар муаррифӣ мекунам. ман дар Амрико хоксорона зиндагӣ карда метавонам. дар Грузия ҳама маро мешиносанд ва дар он ҷо ман ҳатто ба зал рафта наметавонам. ту ба Грузия бармегардӣ?
такрор кун. Баъд ба Грузия бармегардӣ то ин ки зиндагӣ кунӣ. Албатта, вақте ки сину соли ман калонтар мешавад. Лекин ҳозир ман бояд ки кор кунам ва барои кор Амрико беҳтарин кишвар аст. Амрико барои кор кардан имкониятҳои калон медиҳад, то ин ки ба ҳадаф расӣ. Ором шав бародар, ту аллакай шаҳрвандиро соҳиб шудӣ, ман медонам. Ман аз Юси миннатдорам ва Дана Вайт. Ман қадр мекунам ки ту маро дар шоуи хурдакак Ring of Combat пайдо кардӣ ва шартнома бо Юси додӣ. Ту зиндагии маро тағйир додӣ ва мо ба бисёр одамҳо илҳом бахшидем. Масалан, ман ягон чиз надоштам ва ман чемпиони Юси шудам. Ман барои ин чиз ҳамеша миннатдорам ва барои насли нав ин намунаи хуб аст. Агар ки ту меҳнати зиёд кунӣ, ҳамаи чиз имконпазир аст. Ва Амрико ва Юси намунаи беҳтарини ин чиз аст. Ташаккур, Дана. Арман, мо чандин муддат аст ки оиди ин муҳориба гап мезанем. Ӯро пеш мебарем ва акнун 1-2 рӯзи дигар мон, то он вақте ки ту бо Ислам вомехӯрӣ ва боз барои унвони вазни сабук. Ту ҳозир чӣ гуна ҳиссиётҳо дорӣ вақте ки ту барои ин чиз хеле наздикӣ, дар ҳоле ки ту аз ҳама мухлиси зиёд дар ин майдон дорӣ? Ман сахт омодаам ва бисёр гап задан намехоҳам. Ман камарбанди худро гирифтан ва ба хона баргаштан мехоҳам. Ташаккур ба ҳама. Дана, ин хонаи калонтарини армянҳо берун аз кишвар аст. Ба назар гирифтан ки чӣ қадар ин муҳорибаи фоидаовар аст. Оё қарори Арманро ба эле овардан, нигоҳ нокарда ки Ислам чемпион аст ва дар ин ҷо мухлиси кам дорад, қарори аён буд? Аён буд ки ин карро пурра ба ин ҷо орем, на танҳо Арманро. Ин карди беҳтарин барои эле аст. Ту худат шунида истодаӣ. Ба ин пресс-конференсия назар кун. Барои ҳамин бале, ба мо ин идея писанд омад ва боз майдони нав, ки мо яке аз аввалинҳо мешавем, ки дар ин ҷо шоу ташкил мекунем. Саволи навбатӣ ба Ислам. Ислам, ту чӣ гуна нақшаи Арманро барбод додан мехоҳӣ ва барои ту калид барои Арманро шикаст додан чӣ мешавад? Ман нишон медиҳам бачаҳо, ман беҳтарин ҷангвар дар ҷаҳонам. Барои ҳамин ман бояд ки чизро рӯзи якшанбе нишон диҳам ва ман ин корро мекунам, иншааллоҳ. Арман, ту дар ин ҷо дар байни одамони худат қарор дорӣ. Ин чиз пеш аз муҳориба чӣ гуна ба ту кӯмак карда метавонад? Ҳама хуб аст, ман хуб омода шудам. Барои вазн кардан ва соҳиби унвон шудан барои одамони худ тайёрам. Чаро ту боварӣ дорӣ ки ҷаҳонро ҳайрон мекунӣ зидди шахсе ки 14 ғалабаи пайдарҳам дорад? Чунки ман медонам ки яке аз беҳтарин ҷангварон дар ҷаҳонам. Якум саволи ман ба Ислам. Ислам, ту худат гуфтӣ ки ин муҳориба дар дуюм хонаи Арман мегузарад. Чаро ту ин ҷангро дар эле қабул кардӣ? Бале, дар эле армянҳо хеле зиёданд, лекин ман бо ин чиз ягон проблема надорам. Чунки пеш аз ин ман дар Австралия ҷангидам, ки дар он ҷо ҳама волкро дастгирӣ мекарданд. Ман бо дасти Пори дар Амрико ҷангидам, ки дар он ҷо ҳама ӯро дастгирӣ мекарданд. Лекин вақте ки октагонро маҳкам мекунанд, ба ту ягон кас кӯмак карда наметавонад. Дар он ҷо танҳо ту ва рақиб мемонед. Ислам, имрӯз хабар баромад ки ту пешниҳоди як журналисти хориҷиро рад кардӣ ва гуфтӣ ки осеб дорӣ. Ту воқеатан осеб дорӣ ё ин ки ин танҳо овоза аст? Ман осеб дида менамоям. Ту беҳтарин менамоӣ. Ин хел бошад тамом, ягон гуна осеб нест. Арман, савол ба ту. ҳамаи мутахассисон мегӯянд ки Ислам ҷойҳои сус надорад. Аммо ягона чизе ки онҳо таваҷҷӯҳ мекунанд ин тобоварии ӯст ва ин қарорро аз муҳорибаи ӯ зидди парие бароварданд. Ту розӣ ҳастӣ ки аз ӯ дида тобоварии хубтар дорӣ? Албатта, ман боварӣ дорам ки ман аз ӯ дида дар ҳама чиз зуртарам. Барои ҳамин ман дар ин ҷо қарор дорам ва барои унвон меҷангам.